Ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom.tj. Айни замон қарор дорем дар 9 километр 6 соати хов охири асфальт ба пешкаши шумо ҳамин ҳавлии фурӯширо мекунем. Аз ин тараф дӯстони азиз, канечкаи автобуси 37. аз ин тараф бошад канечкаи маршруткаи 35, мактаб. дар ин тараф бошад площадка барои мактаби нав. аз ин ҷо боз 20 метр болотар рафта бунгоҳи тиббӣ аст. ҳавлии имрӯзамон дар ҳамин минтақа қарор дорад. чӣ хеле ки мебинед, ҳама чиз дар наздикиш аст. марҳамат тамошобинони гиромӣ, худи ҳавлии фурӯшӣ 5 сотиқ замин, бинои дуошонага, 5 дар хона дорад. дар ин тараф ҳоҷатхонаи берунӣ, боз дар даруни биноям ҳоҷатхона бо ҳаммом аст. масоҳати ҳар як ошона 124 метри квадратӣ, масоҳати умумӣ 248 метри квадратӣ мебошад. ҳуҷҷатош ҳамаш 100% бо барқ ва об ягон мушкилӣ надорад, ҳама вақта мебошанд, канализатсияам дорад. ҳавлӣ бо таъмири хуб таъмин аст ва нархаш бошад 625 000 сомонӣ, 50 000 доллар ё ин ки 3 миллиону 644 000 рубл. нархи ҳавлӣ боз савдо мешавад ва иваз ҳам мешавад бо се хонага болои сундуда шавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, ҳар дуи рақам имо доранд. аз номи канали Dom.tj гап занем. ҳатман набормона то охира тамошо кунед. бисёри бад гап намезанем. рафтем. дар якум ошона қарор дорем. дар ин ҷо ду ҳуҷраи истиқоматӣ, кухнӣ ва анҷомхона аст. марҳамат, якум ҳуҷра, кухнӣ, анҷомхона. дар таги зинапоя боз ҷо ҳастак, метавонед склад кунед. ва дар ин тараф дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. якум ҳуҷра 6x4, 3 та треза дорад. ҳавлӣ чӣ хеле ки гуфтем, қарор аст дар 9 километр 6 соати хов охири асфальт, дар наздикиш мактаб, бунгоҳи тиббӣ, канечкаи маршруткаи 35 ва автобуси 37 ва дигар чизҳои даркорӣ. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100% мебошанд, қоидавӣ. мегузарем ба дуюм ҳуҷра. дуюм ҳуҷра 2 та треза дорад ва 12x4.5 мебошад. инҷо дӯстони азиз, кухнӣ 5x20x4.5 мебошад. хотиррасон мекунем ки кухни гарнитур меистад. хона бо барқ ва об ягон мушкилӣ надорад, ҳама вақта мебошанд. ҳозир напори обшам нишон медиҳем. хеле ки мебинед, дар таги зинапоя боз ҷои холиам ҳастак, метавонед склад кунед. ва инҷо дӯстони азиз, анҷомхона 9 метр мебошад. сабти якум ошона ба анҷом расид. акнун мебурем ба дуюм ошона. дар дуюм ошона боз се ҳуҷраи дигар, ҳоҷатхона бо ҳаммом ва хол ҳаст. сеюм ҳуҷра, чорум ҳуҷра, инҷо ҷои хол ё ин ки фитнес, ҳоҷатхона бо ҳаммом ва панҷум ҳуҷраи истиқоматӣ. хеле ки мебинед, ҳавлӣ табиати хуб дорад. акнун мегузарем ба сеюм ҳуҷра. сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ 6x4 мебошад, 3 та треза дорад. чӣ хеле ки мебинед, ҳама ҳуҷраҳо таъмири хуб доранд.
мегузарем ба чорум ҳуҷра. панҷ ба чору ним мебошад. инҷо дӯстони азиз хол ё ин ки ҷои фитнес 5 ба 3.5. инҷо ҳоҷатхонаву ҳаммом, ҳавли канализатсия дорад ва берундам ҳоҷатхона ҳаст. акнун мегузарем ба охирон ҳуҷраи истиқоматӣ, панҷум ҳуҷра. ҳуҷраи кӯдакона яъне детский мебошад 5 ба 4.5. дӯстони азиз, хотиррасо мекунем ки ҳавлӣ бечизу чораш фурӯхта мешавад, фақат кухнӣ меистад. нархи ҳавлӣ бошад 625 000 сомонӣ, $50,000 ё ин ки 3,644,000 рубл. нархи ҳавлӣ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ҳардуи рақам имон доранд. бо се хонага дар шаҳри Душанбе иваз мешавад болои сум. дар назди хона мактаб. маълумоти ҳавлиро боз як бори дигар такрор мекунем. 5 сотиқ замин, 5 дар хона, масоҳати ҳар як ошона 124 метри квадратӣ мебошанд. масоҳати умумӣ 248 метри квадратӣ. бо барқ ва об ягон мушкилӣ нест, ҳама вақта мебошанд. ҳуҷҷатҳоям ҳамаш 100%. ҳавлӣ қарор аст дар 9 километр 6 сотиқҳо, охири асфальт, дар наздикиш мактаб, бунгоҳи тиббӣ, канечкаи автобуси 37 маршруткаи 35 ва дигар чизҳои даркорӣ. ва нархи ҳавлӣ бошад 625 000 сомонӣ, $50,000 ё ин ки 3,644,000 рубл. нархи ҳавлӣ боз савдо мешавад ва ба се хонага дар шаҳри Душанбе иваз мешавад, болои сум дода шавад. хеле ки мебинен табиат ва шароитҳои ҳавлӣ бениҳоят хуб мебошад ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.